салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри аввалини барномаи фатро дар такя ба рақобатҳои даври аввали чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. инак баъди танаффуси на он қадар тӯлонӣ дар фазои футболи Лигаи Якум, ҳаминак барномаи фат бо шарҳу тавзеҳҳои кӯтоҳи худ нисбати натиҷаи рақобатҳо ва вазъияти дастаҳои лига ба экранҳои телевизионҳои шумо баргашт. умедворем то охири мавсим дар якҷоягӣ аз фурсатҳои шадиду тамошобоби рақобатҳои Лигаи Якум лаззат мебарему вазъиятҳои дастаҳоро мавриди таҳлил қарор медиҳем. хуб, акнун биёед як таваҷҷӯҳ намоем ки мавсими имсола аз гузашта чӣ тафовут дорад ва чӣ навгониҳову дигаргуниҳоро дидан мумкин аст. аввал ин ки шумораи дастаҳо нисбат ба мавсими гузашта зиёдтар шуд. соли қабл 14 даста бо ҳам мубориза мебурданд ва ин дар мавсими ҷорӣ ба 16 даста расид. кадом тимҳо ба қавле дар мавсими имсолаи Лигаи Якум хуш шуданд? дар Лигаи дуюм муваффақиятҳои дастаҳои Рахш аз ноҳияи Восе, Шоҳмансур аз ноҳияи Шоҳмансури Душанбе ва дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ боис гашт то ин се даста ба ҷадвали мусобиқа ҳамроҳ шаванд. дар мавсими гузаштаи Лигаи Якум дастаи Сардор ва Парвоз тавонистанд ки бо бозиҳои ҷолиб то охир интригаи рақобатҳои Лигаи Якумро нигоҳ доранд ва маҳз ба онҳо муяссар гардид ки ба Лигаи Олиро хат бигиранд. аз мавсими қаблии Лигаи Олӣ бошад бо натиҷаҳои на он қадар хуб дастаҳои Ҳулбуки Восе ва Панчери Ҷалолиддини Балхӣ ба Лигаи Якум баргашт намуданд. акнун Панчер ва Ҳулбук аз фаворитони мусобиқа ба ҳисоб мераванд, чун агар онҳо дар Лигаи Олӣ муваффақ нашуданд, аммо ҳаёти онҳо дар Лигаи Якум шомили беҳтаринҳо аст. агар вақт дошта бошед барои шумо як дастаҳоро мегӯям ки кадом дастаҳо дар ин мавсим барои фатҳи қуллаи Лигаи Якум мубориза мебаранд. Рахш, Рангон, Моҳир, Саразм, Сароикамар, Сарҳадчӣ, Масчоҳ, Сомон, Шоҳмансур, Ҳулбук, Душанбе, Ҷиликул, Паншер, Шодмон, Исфара ва Норак. аз мавсими гузашта дастаи заифи чемпионат Ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки бо натиҷаҳои аз ҳад бад имсол аз ҳаққи иштирок дар Лигаи Якум бенасиб монд. ин дастаи ҳамон ваҳдатест ки замони мухлисони ин тим дар Лигаи Олӣ ба қавле замину замонро меларзонданд. магар ин нанг нест ки имсол аз ин шаҳри номдори кишвар дастаи футболӣ ҳатто дар Лигаи Якум имкони бозӣ кардан надорад. хулас, имсол рақобатҳо шадидтар ва дастаҳои муддаӣ барои Лигаи Олӣ хеле зиёданд. бовар кунед ҷазобияти имсола бесобиқа мешавад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои даври аввали рақобатҳои Лигаи Якум. нахуст оғоз мекунем аз рақобати дастаи навкори чемпионат Рахш аз ноҳияи Восе. ин тим мавсими гузашта дар Лигаи дуюм сару садоҳои зиёдеро ба миён оварда буд. онҳо бо натиҷаҳои беҳтарини худ дар минтақаи клуб имкони ба Лигаи Якум баромаданро пайдо карданд ва инак бозии аввалини худро низ муваффақона анҷом доданд. бозии даври аввали онҳо дар майдони Ҳулбук арена дар муқобили дастаи Исфара буд. бозӣ то ҳадде ҷазоб шуд ки гӯё дар финал барои кадом як ҷоме мубориза мебаранд. садои мухлисон низ дар майдони бепаҳнои Ҳулбук арена хеле баланд садо медод. маълум аст ки дар Восе футбол воқеан мухлисони зиёд дорад. аз ин рӯ ангезаи футболбозони Рахшам боло гирифт ва бар муқобили Исфара бозии диданиеро ба роҳ монданд. барои шумо аҷиб нест ки ин дастаи навкори чемпионат дар бозии аввалини худ чанд гол зада бошад. барои ман ҳам аҷиб аст ва хушбахтона аз рафти рақобат мо сӯҷа дорем ки ҳоло Дилшод Назирмадов барои шумо пешниҳод мекунад. мавсими нави футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум дар минтақаи клуб бо иштироки дастаҳои навтаъсиси Рахши ноҳияи Восе ва Исфараи шаҳри Исфара дар варзишгоҳи тозабунёди ноҳияи Восе баргузор шуд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон аз ҷониби сарбони дастаҳо парчами давлатӣ баланд бардошта шуда суруди миллии Тоҷикистон садо дод ки ин аз оғози боз як мавсими нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум дарак дод. дастаи Рахши ноҳияи Восе ки соли қабл дар заминаи дастаҳои Боғбунёд ва Файзкан таъсис ёфта буд, баъди як соли фаъолияти бобарор дар Лигаи дуюми вилояти Хатлон имсол бори нахуст ба Лигаи Якуми Тоҷикистон роҳ ёфт ки бештари футболбозонро ҳайати дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе ташкил медиҳад. ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ тавонистанд ки як бозии ҷолибу диданӣ созмон диҳанд. ҳамин
тариқ аввалин шуда дар дақиқаи 38-уми майдондорӣ бо кӯшиши нимҳимоятгари канории дастаи соҳибони майдон Сиявуш Назирмадов ба задани голи аввал дар мавсими нав шарафёб шуда дастаи худро низ дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. Баъди ин гол футболбозони дастаи Исфара зуд ба худ омада бо кӯшиши Осимхоҷа Сулаймонов ҳамагӣ баъди 1 дақиқа саъитараш дар дақиқаи 39-уми майдондорӣ бо голи задаи худ ба баробар кардани ҳисоб шарафёб шуд. Ҳамин тариқ дастаҳо бо ҳисоби 1-1 ба танаффус баромаданд. Дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад дастаҳо боз ҳам як бозии ҷолибу тезкорро ба намоиш гузоштанд ки дар дақиқаи 59-ум футболбози нав ба майдон ворид шуда Довуд Хоҷаев дар мавқеи зарурӣ ҷой гирифта ба задани голи дуюми дастаи Рахш сарфароз гардид. Яке аз футболбозони хатти ҳамлаи дастаи Рахш ки дар созмон додани ҳамаи голҳо саҳми бориз дошт худ низ ба задани гол даст ёфт. Муаллифи голи сеюми дастаи Рахш Мақсуд Одинаев гардид ки ӯ низ аз партофти хуби ҳамдастагон истифода карда ба ин муваффақият ноил шуд. Ҳамин тариқ бозии нахустини дастаи Рахши ноҳияи Восе ва Исфараи шаҳри Исфара бо ҳисоби 3-1 ба итмом расида дастаи Рахш зери роҳбарии Қаноат Латипов 3 имтиёзи заруриро ба даст овард. ҳамаи мухлисони дастаи Рахши ноҳияи Восеро, роҳбариятро, инчунин сарпарастонро бо ин якумин ғалаба дар бозии аввал дар майдони нави шаҳраки Восе табрик мегӯям. Дар бораи бозӣ ҳамиро гуфтаниам ки дар аввали бозӣ мо ҳама идораи туп дар мо буд, аммо мо натонистем ки ҳамон ҳолатҳои головаро ба дарвоза ворид кунем. Бинобар он ки бозингарони аввал мо гӯем системаи тактикӣ 4-5-1-ро пеш бурда будем ва баъдан тавонистем ки як ҳамлагарро зиёд кунем ва тӯбро вориди дарвозаи ҳариф кунем. Мо хурсандем аз ин ғалаба. Новобаста ба он ки хатогиҳо буданд дар бозӣ, мо ҳаракат мекунем дар оянда ин хатогиро ислоҳ кунем ва дар оянда маҳбубияти мухлисони шаҳраки Восеро нисбати худ зиёд гардонем. барои инъикоси аввалин бозии дастаи Сарразм мо гурӯҳи эҷодиву техникии телевизиони варзиш ба шаҳри бостонии Панҷакент рафтем. воқеан мардум феълан дар ин шаҳр ба футбол таваҷҷӯҳи хоса доранд. мухлисони дастаи Сарразмро дида ман ба хулосае омадам ки ин тимро ба қатори дастаҳои сермухлистарини Лигаи Якум, масалан дар қатори Саройкамару Шодмони дигар дастаҳо шомил кардан ҳақ ва рост аст. зеро дар бозии аввал ки бар муқобили Шодмони Ҳисор сурат гирифт, ҳамин қадар мухлисе омад ки ногуфтанӣ. тағйиротҳо дар ин тим дар мавсими ҷорӣ хеле зиёд аст. аз курсии сармураббигӣ рафтани Мубин Эргашев ва интихоб шудани Ҷамшед Баҳромов то харидории бозингарони нав аз дастаҳои дигари кишвар ба хотири пешравӣ ва адои вазифаҳои нав дар даста мебошад. бозии аввали онҳо дар муқобили Шодмони Ҳисор ба қавле бад набуд. дар қисми аввал ҳарчанд бартариятро меҳмонон бар зимма гирифтанд, вале дар қисми дуюм вазъият тамоман дигар шуд ва бозингарони Сарразм ба истилоҳ як бало карда қалби мухлисони худро шод намуданд. хулас ин рақобат бо чӣ анҷом ёфт дар сӯҷаи навбатии мо бубинед. аз оғози бозӣ маълум буд ки Абдушукур Ҷалилов шогирдони худро барои ширкат дар ин рақобат аз ҳама ҷиҳат омода карда буд ва дар қисми аввали рақобат бозингарони дастаи Шодмон дар бештари вақти нимаи аввал тӯбро дар ихтиёри худ доштанду дар ташкил ва роҳандозии ҳамлаҳои хатарнок онҳо пешсаф буданд. дифогари тими Номҷон Утанов аз зарбаи ҷаримавӣ як имконияти хуб дошт то меҳмононро ба пеш барорад, аммо зарбае ки ӯ аз вазъияти стандартӣ анҷом дод, тӯб рост ба самти дарвозабон ҳаракат кард ва Фирӯз Назаров онро бо даст дошта гирифт. кам ҳам бошанд, албатта аз ҷониби бозингарони дастаи Сарразм имкониятҳо ташкил мешуданд. дар ҳолате ки зарбаи кунҷӣ барои мизбонон ба вуҷуд омад, баъди баровардани он аз ҷаримагоҳ тӯб рост ба самти Умедҷон Холиқов ҳаракат карду ин бозингар имкони зарбазанӣ пайдо намуд, аммо зарбаи задааш чандон хавфу хатар надошт ва дарвозабон бе ягон мушкиле тӯбро бо даст дошта гирифт. дар идома низ ҳарчанд аз ҷониби бозингарон имкониятҳо ҷиҳати задани гол ба вуҷуд омад, аммо мо дар қисми аввал шоҳиди гол нашудем ва қисми аввал бидуни кушодани ҳисоб ба анҷом расид.
маълум шуд ки дар вақти танаффус ҷамшед баҳронов ба шогирдони худ маслиҳатҳои даркорӣ ва супоришҳои лозимаро додааст ва мо дар қисми дуюми рақобат дар иҷрои бозингарони тими Саразм ҳунарнамоии куллан дигарро мушоҳида кардем. аз ҷониби мизбонон фишор бештар гардид ва кӯшишҳои онҳо барои задани гол низ бештар шуд. албатта вақте даста бештар ба ҳамла моил мешавад, холигиҳо дар хатти дифоъ низ ба вуҷуд меоянд. аз як имконияте ки аз иштибоҳи бозингарони Саразм барои дастаи Шодмон ба вуҷуд омад, Аҳлиёр Ғафурзода тӯбро ба ҷаримагоҳ ба Сайҳомид Узбекзода равон кард, аммо бозингарони Саразм дар дифоъ хуб бозӣ карда ин ҳолати хавфнокро бартараф карданд. дар идомаи бозӣ мизбонон ҳамлаи ҷавобиро ташкил намуданд ки тӯб аз бозингари дастаи Шодмон аз майдон берун шуду барои дастаи Саразм зарбаи кунҷӣ ба вуҷуд омад. баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ дар аввал дарвозабони меҳмонон тӯбро баргардонид, аммо он ба самти паҳлавон Баҳризода ҳаракат кард ва бо як зарбаи сахту мустаҳкам бозингари номбурда дар дақиқаи 63 ҳисоби бозиро кушод. дар идома низ фаъолияи дастаи Саразм идома дошту дар як аксулҳуҷуми дигар имконият барои Эҳсон Чалаев ба вуҷуд омад, аммо бо поғеҷи анҷомдодаи худ Отабек Усмонов нагузошт то бозингари дастаи Саразм ҳисобро тағйир диҳад ва албатта ки қоидаи бозиро ҳам вайрон кард. дар идомаи бозӣ дар дақиқаи 65 бинобар қоидаи бозиро вайрон кардан довар ба бозингари дастаи Шодмон Отабек Усмонов корти мустаҳками сурх нишон дода ӯро аз майдон хориҷ кард. дар давоми бозӣ меҳмонон тавонистанд тӯбро ба дарвоза ворид кунанд, аммо қабл аз он садои хуштаки довар баланд шуда буд, чунки қоидаи бозӣ аз ҷониби Умедҷон Холиқов вайрон шуд. аз сабабе ки ин корти зарди дуюми бозингари Саразм буд, он ба таври худкор ба корти сурх табдил ёфт ва футболбоз майдонро тарк кард. дастаи Шодмон ҳарчанд дар идома барои баробар кардани ҳисоб кӯшиши худро идома дод, аммо натиҷа тағйир наёфт. дастаи Саразм дар рақобати аввали мавсим дар майдони худ тавонист бо натиҷаи 1-0 бар дастаи Шодмон пирӯз шавад. бозӣ бо дастаи Шодмон бисёр вазнин гузашт. дастаи Шодмон яке аз беҳтарин дастаи лиги якум мебошад. аз ин ҳисоб мо тайёрӣ дем. ин хони мо бо чӣ гуфтане ки ин футбол аст, мо футбол ба ҳеҷ чӣ гуфта наметонем. дастгирӣ ҳаст, тамрин ҳаст. акун тайёрӣ хуб дидан дар кор. мана бозии оянда бо дастаи яке аз пурқувваттарин дастаи лиги якум Гулбоғ бозӣ мекунем. мо як чиз ба зӯр мезанем ки панҷгона ба истем. мақсади мо ҳамин чиз. Сомон дар бозии аввали худ андак рақобати душвор дошт, зеро муқобили онҳо дастае қарор гирифт ки нав аз лигаи олӣ бо таҷрибаи бузург баргашт намудааст. Гулбуки Восе. ин даста воқеан тими пурқувват аст ва ба баргашти он дастаҳои чемпионшав ба фикрам андаке ғамгин ҳам шуданд. аммо майдон билохира ҳақро ба ҳақдор мерасонад ва он вақт хоҳем дид ки ин таърифу тавсифҳои мо дар нисбати Ҳулбук асос дошт ё не. агар рафти бозии аввалини Сомони Ҳулбукро назар кунем, фикр мекунам Сомон дар муқобили ин тим рақобати бад надошт, ҳатто баҳои аъло додан мумкин аст. гап сар ин аст ки дар бархурди онҳо нақши асосиро дарвозабонҳои ҳар ду даста бозиданд, вагарна фурсатҳое шуд ки ногуфтанӣ. бозингарони ҳар ду тараф ба голзанӣ чандин маротиба наздик буданд ва имкониятҳо ҳатто 100% дар ин бархурд барҳадар рафт, мисле ки бахти футболӣ барои онҳо намехандид. яке аз бозиҳои марказии даври аввали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум бо иштироки дастаи Сомони ноҳияи Данғара ва Ҳулбуки ноҳияи Восе дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор шуд. бояд гуфт ки ҳар ду даста имсол барои роҳ ёфтан ба Лигаи олӣ талош меварзанд ва аз ҳамин лиҳоз дар аввали мавсим ҳайати худро аз ҳисоби футболбозони ботаҷриба пурқувват карданд. дидори мазкур дар нимаи аввали майдондорӣ бо каме бартарии дастаи Ҳулбук пушти сар шуд, вале дар ин қисмати бозӣ футболбозони ҳар ду даста ба задани гол даст наёфтанд. дар нимаи дуюми бозӣ низ дастаҳо барои кушодани ҳисоб дар бозии имрӯза талош варзиданд ва маҳз шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев аз дастаи Ҳулбук ба задани гол бештар наздик буданд. аммо дар ин лаҳзаҳои бозӣ дарвозабони дастаи Сомон тавонист ки дар чанд ҳолат дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дошта, ҳамин тариқ имкон надод ки дастаи ҳариф ба задани гол шарафёб шавад.
ҳарчанд то охири дақиқаҳои бозӣ футболбозони ҳарду даста барои ба даст овардани 3 имтиёзи аввал дар мавсими ҷадид кӯшиш ба харҷ дода бошанд ҳам, вале бозии марказии даври якуми чемпионати Тоҷикистон бо иштироки дастаҳои Сомони ноҳияи Данғара ва Ҳулбуки ноҳияи Восе дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара мусовӣ бидуни гол анҷом ёфта, ҳарду даста аз бозии имрӯза як имтиёзиро соҳиб шуданд. бозии мо бозии сафарӣ буд. Сомон ҳам дастаи бад нест. Бачаҳо мо бисёр кӯшиш карданд. Хеле моментҳо бисёр буд, хеле ки маълумот ба ҳамагон моментҳои мо ба гол анҷом наёфт. Кӯшиш мекунем ки бачаҳоро ба бозии дигар омода кунем. мо задача барои чемпионат фақат барои мо ғалаба дар кори тамом. Барои мо нитиҷа дар кор нест. дар бораи бозии имрӯза ки дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восеқати мо рақобат кардем. Даста хеле дастаи пурқувват аст. Даста нав аз лигаи олӣ ба лигаи якум фаромад. хеле дастаро пурқувват кардагиянд. бозӣ хеле бозии душвор барои мо буд. бозии мо ба бачаҳо додем, бачаҳо аз дашт баромаданд, натиҷаи як гол гаштем. дар бозиҳои оянда мақсадҳо ҳастанд ки бозии хуб нишон дода ҷои ифтихориро намоён кунем. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба натиҷаҳои дигари рақобатҳои даври аввали чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. мо дар боло гуфтем ки дастаи навкори рахш тавонист ки дар бозии аввалини худ дар муқобили Исфара бо ҳисоби 3-1 пирӯз шавад. дастаи Шоҳмансур бошад дар аввалин бозии худ дар лигаи якум дар муқобили дастаи Мастчоҳ мусовӣ кард ва бозингарони ҳарду тараф имкони гол заданро пайдо накарданд. дастаи Сараз бошад дар муқобили дастаи Шодмон як бозии хеле боҳашамат бошукӯҳро барпо кард. дар қисми аввал ҳарчанд дастаи Шодмон нисбати Сараз як сару гардан болоӣ дошт, вале дар қисми дуюм дастаи Сараз схемаи худ тактикаи рақобатҳои худро дигар кард ва тавонист ки дастаи Шодмонро бо ҳисоби 1-0 мағлуб намояд. дастаи Сарои Камар бошад дар майдони худ дар муқобили дастаи Сарҳачӣ бозии мушкил сипарӣ кард. меҳмонон тавонистанд ки дар муқобили мизбон бозии арзанда нишон диҳанд ва ба ҳамин хотир ҳам дастаи Сарои Камар ва ҳам дастаи Сарҳачӣ ба задани дуголӣ даст ёфтанд ва бозии аввалини худро мусовӣ анҷом доданд. Ҷиликул бошад ин мавсим чӣ гуна ки дар боло ишора кардем ба сифати дастаи навкор дар лигаи якум рақобатҳоро оғоз кард, вале мутаассифона барои мухлисонаш ки хеле мунтазир буданд ки дар лигаи якум рақобати аввали худро тамошо кунанд, дар муқобили душанбе бозӣ баргузор карда нашуд. бо сабабҳои гуногун бозии дастаи Ҷиликул ва душанбе ба таъхир гузошта шуд. дастаи Сомон бошад дар боло гуфтем ки дар муқобили дастаи Ҳулбук натавонистанд ки ҳисоби бозиро кушоянд ва мусови 0-0 ин бозӣ хотима ёфт. дастаи Норак бошад дар аввалин рақобати худ дар майдони худ аз дастаи Рангон бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд ва Моҳир бошад дар майдони худ бозии мушкил дошт, вале ин бозии мушкилро бо муваффақият паси сар кард. дар муқобили Панҷшери таҷрибадор онҳо тавонистанд ки бо ҳисоби 1-0 пирӯзӣ ба даст биёранд. ҳоло дар нисбати ҷадвали мусобиқа андешаҳои худро ё хулосаҳои худро гуфтан хеле барвақт аст, вале дар даври аввал аллакай садрнишини ҷадвал дастаи навкори чемпионат дастаи Рахш аст. онҳо тавонистанд ки дар муқобили дастаи Исфара ғалаба ба даст биёранд ва аз ҳисоби таносуби голҳо ҳоло дар мавқеи аввал бо 3 имтиёз меистанд. Рангон ҳам ғалаба карда буд дар мавқеи дуюм, Моҳир ҳам ғалаба кард дар мавқеи сеюм ва Саразман бо ҳисоби 1-0 дар муқобили Шодмон ғалаба кард. онҳо дар мавқеи чорум ҳастанд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба рақобатҳои даври дуюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. дастаи Рангон дар майдони худ дастаи Моҳирро қабул мекунад ва фикр мекунам яке аз бозиҳои марказии давр ҳам ҳамин бозӣ мешавад, чунки ҳам Рангон дар равзанаи трансферӣ фаъол буд ва ҳам дастаи Моҳир ҳам яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионат ба ҳисоб меравад. дастаи Ҳулбук бошад дар майдони худ дастаи Саразро қабул мекунад ва барои мухлисони Сараз чунин андеша дорам ки ин бозӣ барояшон бозии саҳлу сода баргузор намешавад. дастаи Исфара бошад дар майдони худ дастаи Панҷшерро қабул мекунад ва бояд бигем ки фаворит бе ягон шаку шубҳа дастаи Панҷшер ба ҳисоб меравад. дастаи Шодмон бошад дар майдони худ дастаи Норакро қабул мекунад ва мактаббачаҳои Норак фикр мекунанд дар мавсими гузашта андаке таҷрибаи худро баланд карданд ва барои Шодмон ин бозӣ бозии осон нахоҳад буд. дастаи Рахш бошад бозии дуюми худро дар муқобили Сарои Камар баргузор мекунад ва акнун оҳиста оҳиста қадам ба қадам рақобатҳо барои дастаи Рахш мушкилтар шудан мегиранд.
тарои камар низ яке аз дастаҳои сермухлис ва яке аз дастаҳои хушсалиқаи чемпионат ба ҳисоб меравад. дастаи душанбе бошад дар майдони худ дастаи соморо қабул мекунад ва масчо бошад дар майдони худ дар муқобили ҷиликул мубориза мебарад. охирин бозие ки баргузор мешавад миёни дастаҳои сарҳачӣ ва шоҳмансур аст ки қарор аст ин рақобат дар майдони марказии ноҳияи мир саиди али ҳамадонӣ баргузор шавад. ин нашри аввали барномаи фат буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.